салом ба кулли тамошобинони Сомонаи Оила. Якчанд муддат пеш дар сомонаи ютуби Оила видеои нави Гулдонаи Алиёрзода бо номи Гулдона арӯси ба ҷоии қадами қурбон аст пахш шуда буд. баъди пахши ин видео комментарияҳои зиёди қабеҳ навиштанд. бисёри нафарон ва ҳатто ба худи апаи Гулдона занг задан, ҳар гуна суханҳои қабеҳ гуфтанд. апаи Гулдона, ин паёмадҳоро шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? аввал салом барои ҳамаи мухлисони азизам. як духтар аз номи ман навистааст ки ин видеода дига клипҳое ки ҳастад дар ютуб, дига видеода нависта ки салом мухлисони азизам, ман Гулдонаи Алиёрзода ҳастам. ман бисёр аз пулда аз худамда бисёртар пула дӯст медорам. шумо пул дошта бошед мара занг бизанед, пул надошта бошед мара занг назанед. ман пула бисёр дӯст медорам. аз номи мара бад ки ман гапа нагуфтам. бисёр ҳозир комментарий мада ай Москва бисёр менависанд, бекоранд авҷа. комментарияи мара ҷазир кардаган менависанд. мақсад ту пула дӯст намедоштаӣ, чӣ ба рафти Москва? чӣ ба рафти? аз ватан беватан шуда барои чӣ рафти? барои пул рафти? пула ки дӯст намедора? будак 3 сола пула дӯст медора. як чиза биёр мегӣ меги сум бутеба ман кора мекунам. пула ҳама дӯст медора. баъд мара меган ки барои пул ҳофиза шидӣ, менависанд ки ту барои пул ҳофиза шидӣ. ман барои пул ҳофиза нашидам. ман барои ғами ғуссаи бебахтии саргардони худам, ғами дилам қато ҳофиза шидагиам. мада барои пул ёфтан ягон мушкилӣ нест. ҳар як инсон пули ёфтан ҳамиқа одамо ҳофизӣ када хурдиса. ҳамиқа одамо мисол дороанд, ягон ҳамаи мо пишти ҳофизӣ ном мехӯранд. мега ки ту картошка фурӯш будӣ, шлёпка фурӯш будӣ, формача фурӯш будӣ, бо ту нав одам шидӣ ки ҳофиза шидаӣ. чи картошка фурӯхтан, формача фурӯхтан, шлёпка фурӯхтан? на, ман ҳеҷ вақт ира на фикр намекунам, фахр фикр мекунам. ман дар зиндагӣ, дар ҳаёт дар боло гуфтам ки падарам инвалид, ман акав дудар надорам, ман дар оила 5 духтарем, ман дар ҳама оила бебахт шидам. 2 та хоҳар ман шӯ додам. мисол апама хоҳарама хай камкам нигоҳбинӣ мекунам. ман тиҷораткорам. ман барои зиндагим пеш рава гуфта, ман мисол кори колхоздам кор кардам. гуфтанд ки тапаккун нависиян, рост мега, тапакам кардам, кирпич рехтам, мол вонӣ кардагиам барои як тика нони ҳалол ба даст биёрам. мисол ҳамаи корама кардам. меҳнати ҳалол кардан ин ягон нанг нест. ин меҳнати ҳалол ҳар як инсон фахра, шарафа. ба ман бисёр занг мезананд ки чанд сола ҳастӣ, шӯ мекунӣ, ман шуморо мегирам. ман 10 солши дар санъат ҳастам. ин гуна сару садоро ман якум бор шунавидастам ки мара якум бор одамо занг мезананд ки шӯ мекунӣ, чанд солае мегӯям. ман аллакай қарори худма бировардам, шукр нестам. ман дар зиндагӣ рагум задам, ай пушти бахтам ман санъаткор шидам. ман худма санъаткорам намегӯм, ман худма ҳаваскор мегӯм. то ҳозира худма санъаткорам нагирифтам. баъд ягон одамизод ай модар прадо ҳай када намефурояд, ёки ай осмон лек суқат намефурояд. меҳнат мекунӣ, роҳатша мебинӣ. меҳнат ки кардӣ ба ҳамаи мартаба ба қуллаҳо мерасӣ. чизе гуфтен нагуфтен, аввалон худтона ҳурмат кунед. шумоам апаву хоҳар дорем, морам апаву хоҳар дорем. беҳуда нагуфтан, нахан аз хеш, мебинӣ аз пеш.